Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон, апа ва хӯҳарони азиз, саломи хидмат ба ҳар яктатон мерасонам. Ана муддати где-то 20 рӯз ёки 10 рӯз буда канал видео напартофта будам, фақат менависем ака чӣ ба нестӣ. Я бародари дигаму видео мекард, хай я дусе ҷои корам реклама кард дар магазин дар шаҳри Москва, дар дигар шаҳрҳо мақсад ҷои кор реклама кард. Ана гуфтани он ҳастам ки ҷои кор рози нест, ягон касам мода нагуфта ки мақсад акайнаҷа фалонҷа ҷои кора реклама кунам. Барои охир гуфтаниам ки прораби бригадири чӣ кори боша бародарои азиз, илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам, инами номерое ки мебуред дар ин пара номери шахсии хидмат, дар ҳамин номеро занг бизанед, дар шаҳри Москва боша рафта мебинемтон, ам ҷои кортона видео мекунем, мегӯем нами хеле коро дора, нами бародарои нами фалон одам дар кора фалон шарами мақсад маош нами қадара ҷои ход чӣ хел документ дора, ай пеш меям қайткон бо ҳам суҳбат мешем, реклама мекунем барои бародаро, барои роз медонем ки хитон бениҳоят хинакай кори берунӣ мақсад ҳар одам кардан наметонам. Ана ба гуфтани он ҳастам ки бародарои азиз, ана сабаби ки набудани ма дар канал барои чие, ав як каса мақсад ҷоҳои кадагиам, ав як каса кор мекунам. Бародарои азиз, ана ин номеро ипара мебинен, дета номере ки мебинен 0909, ана ин номеро як хидмат, як апай нишона меган, де касем бо логиш номерои хидмат, поёнгиш номерои апай нишона, ав як касамона билето ба тамоми ҷо фарқ надорад, ай Тоҷикистон ба ин тараф ёки ай иҷа Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, мақсад Туркия, одамои граница мезгарем, фарқ надорад, чизи туда обратно, чӣ билетҳои хоҳем шумо, мақсад мо дорем ба тамоми дунё билетҳо ҳастай, дар номер занг бизанед, мақсад дар номери ма занг занед, ҷавоб надодам, значи зайнитон дар номери поёнгиш занг бизанед, апай нишона занг бизанед, ҳатман ба шумо ҷавоб метавад. Ана бародарои азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки видеоро паҳн мекунед дар сайтҳои WhatsApp, имо чӣ сайтҳое дорем, просто поделиться мекунем ва чӣ фикрҳои ҷоен дар комментариё менависем. Иншалло ки ана ай пеше бо пешравимон, иншалло ки ҳаракат мекунам, ай сипас ҳамин чен 2 рӯз ё 3 рӯз я видеои партон. Барои ҳамин хат худованд ҳаматон нигаҳбон боша. фаромӯш накунем бародаро, чӣ кори боша, ҷои гарм боша, ҷои дурунӣ боша, илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам, дар ин номераи парабудагӣ, ин номераи шахсии хидмат занг бизанед, ҳамсуҳбат мешем, меоем, ҳамаша мебинем, мақсад барои бародарои ғариб, модаро, бениҳоят ози ҳамин модаро бисёр нависиста, занако, ҳамин духтаро бениҳоят занг дистанд ки ака ҷои кор нест, ака ҷои кор нест. Барои илтимос барои модар, хотири модаро ягон ҷои кори дарунӣ дошта бошем, боварӣ бошад, илтимос зангам бизанед, меоем рекламаш мекунем, пешниҳод мекунем, склада чизи боша пешниҳод мекунем. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.